ҳамеша оне ки ба ивази ҳарфат хомӯш меистоду чизе намегӯяд гунг нест. шояд дорад дар дарунаш ҷон мекунад то чизеро бо номи ҳурмат нигоҳ дорад. аз таҷрибаи худам мегам, ҳамеша хомӯш будаму ба касе кор нагирифтам, вале мисли як хорам донистанд. медонӣ, зиндагӣ хеле беранг шудааст. чун барои сарватманд шудан бояд ҳаром хӯрду барои ишқ бояд хиёнат кард. барои худро хуб нишон додан бояд якеро бад карда, барои ба арш расидан бояд якеро ба фарш расон. ин дунё касиф набуд, мо омадему касифаш кардем. аҷабо ки инро бо зиндагӣ мехонему ҳанӯзам дорем баҳраш талош мекунем. оне ки назид аст камбуди ман ҳарф мезанад, ба худо ки айбитро ҳам ба ман мегӯяд. бо ҳама мисли худаш бош. занг зад, занг бизан, паём кард, посух биде, вақт ҷудо кард, вақт бигзор. бигзор бифаҳманд ки эҳтиромат аз рӯи бекасӣ нест. ин тарбияти ту чунин аст. ҳар нафар дар зиндагӣ ба яке ниёз дорад ки мисли бақия набошад, вагарна дунё пур аз бақия аст. дар ҳоле ки ҷанг бо қалби худ бадтарину сахттарин ҷанг аст. аз ин ро худро ҳамеша ҷои нафаре эҳсос кунед ки доранд бо хостаҳои дилашон ҳар лаҳза ва ҳар сония ва ҳар дақиқа меҷанганд. осон нест. хуб бошед, бигзору бақия бад бошанд. ҳеҷ чизро, ҳеҷ ҷое ки арзишашро намедонанд шарҳ наде, намеарзад.